Салом дӯстон, Реал ва Барселона бо роҳи нисбатан осон ба финали Суперҷоми Испания роҳ ёфтанд ки ин маънои онро дорад ки тамошобинон боз як эл классикоро дар муҳити ғайриоддӣ дар Арабистони Саудӣ интизор мешаванд. Ҷанги охирини ин клубҳои бузург бо шикасти комили Галактикос анҷом ёфт ки дар хона бо ҳисоби шармандавори 0-4 ба рақиби аслии худ мағлуб шуданд. Акнун савол ин аст ки оё шогирдони Карло Анчелоти метавонанд аз Каталониё қасос гиранд ва ба коллексияи худ боз як трофеи нав илова кунанд. Ин бозии навбатӣ барои ҳардуи даста аҳамияти калон дорад, зеро на танҳо барои трофеи, балки барои обрӯ ва эътибори худ низ мубориза мебаранд. Бозии дар пешистода на танҳо як рақобати варзишӣ аст, балки як рӯйдоди муҳим барои тамоми мухлисон ва дӯстдорони футбол дар саросари ҷаҳон хоҳад буд. Агар шумо хоҳед ки ин бозиро пахши мустақим тамошо кунед, пас ба телеграм канали ман обуна шавед. Дар онҷо шумо на танҳо бозиёро тамошо хоҳед кард, балки онҳоро метавонед бо дигар мухлисон муҳокима намоед ва албатта фикру ақидаи худи ман дар бораи бозиё гуфта мешавад. Ссилкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. Акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошем сар мекунем. Реал Мадрид дар бозии нимфинал бо Малёрка бо ҳисоби 3-0 ғалаба кард. Ин маъно дорад ки онҳо хеле хуб бозӣ карданд ва аз аввал то охир дар майдон бартарӣ доштанд. Рақибашон натавонист ба онҳо халал расонад ё гол занад. Ҳарчанд ҳамаи голҳо дар қисми дуюми бозӣ зада шуданд, аммо ҳамагон медонистанд ки Реал ғолиб мешавад. Килиан Мбаппе, бозингари фаронсавӣ, хеле хуб бозӣ кард. Ӯ дар дриблинг, яъне ҳангоми ҳаракат бо тӯб хеле моҳир буд. Ӯ ҳимоятгарони рақибро ба худ ҷалб мекард ва барои дигар бозингарони дастааш мисли Беллингем, Винисиус ва Родриго ҷой холӣ мекард. Гарчанде ки Мбаппе худ гол задан натавонист, сармураббии даста Карло Анчелоти ӯро таъриф кард. Анчелоти гуфт ки Мбаппе аз моҳи декабр дар сатҳи беҳтарини бозии худ қарор дорад. Дар вақти бозии нимфинал Чуамени, як бозингари дигари Реал, зарба ба сар гирифт ва ӯро иваз карданд. Аммо ин танҳо барои эҳтиёт буд, чун баъд аз бозӣ Анчелоти гуфт ки бо ӯ ҳамааш хуб аст ва ӯ метавонад бар зидди Барселона бозӣ кунад. Беллингем ва Валверде каме мушкилоти мушакӣ доранд, аммо ин чизҳо ҷиддӣ нестанд. Аммо Модрич, бозингари дигари Реал, эҳтимолан бозӣ кардан наметавонад, чунки ӯ бемории вирусии шадид гирифтааст. Мо фикр мекунем ки Анчелоти ҳамон бозингаронеро ки бар зидди Малёрка буданд ба майдон мебарорад. Барселона дар як рӯз 2 маротиба ғалаба кард. Аввалан онҳо дар бозии нимфинали Суперҷом бо ҳисоби 2-0 бар Атлетик Билбао, ки дастаи қавӣ аст, пирӯз шуданд. Ин ғалаба ба онҳо имконият дод ки ба финал роҳ ёбанд. Баъдан дар суд роҳбарияти Ла Лигаро маҷбур карданд ки ба даста иҷоза диҳад ки футболбозони онҳоро Дани Олмо ва Пау Викторро ба рӯйхати бозингарон дохил кунанд. Ин барои мураббии даста Ханси Флик хеле муҳим буд, зеро акнун ӯ метавонад дастаашро қавитар кунад ва бозингаронро иваз кунад, то ки онҳо беҳтар бозӣ кунанд. Дар бозӣ бо дастаи баскҳо Барселона ҳамон тавр ки одат доранд бозӣ кард. Онҳо бо фишори баланд ба рақиб иҷоза намедоданд ки ҳамлаҳои худро созанд. Нимҳиматгарони онҳо ки хеле фаъол буданд ба майдони ҷаримавии рақиб ворид мешуданд ва кӯшиш мекарданд ки гол зананд. Дар ин бозӣ Гави, ки маҳорати зиёде дорад, худро нишон дод. Ӯ як гол зад ва як паси хуб дод ки ба Ламин Ямал кӯмак кард ки гол занад, ки дар Барселона бозӣ мекунад. Дар ин бозӣ тамошобинон инчунин бори аввал бозии Шестниро диданд ки дарвозабони нави даста аст. Ӯ дар дарвоза хеле хуб бозӣ кард ва мураббӣ гуфт ки ӯ дар бозии финал бар зидди Реал низ бозӣ хоҳад кард. Дар рафти бозӣ Левандовски, ҳамлагари асосии даста аст, пас аз бархурди сахт бо як бозингари рақиб зарба гирифт. Ӯ натавонист дар як тамрин иштирок кунад, аммо мураббӣ боварӣ дорад ки ӯ хуб аст ва дар бозии финал иштирок хоҳад кард. Дар бозии охирин Гави дар пояш дард ҳис кард, бинобар ин ба ӯ истироҳат доданд, то ки ба бозии муҳим омода шавад. Ман фикр мекунам ки мураббӣ Флик дар бозии финал ҳамаи бозингарони беҳтарини худро ба майдон мебарорад, то ки онҳо барои ғалаба талош кунанд. Ду дастаи рақиб бо ҳаятҳои пурқувват ба бозии муҳим омода шуданд. Онҳо дар майдоне бозӣ мекунанд ки ба ягон даста бартарӣ намедиҳад, ки ин ба бозингарон кӯмак мекунад то худро озод ҳис кунанд. Каталониё, яъне Барселона, эҳтимолан ба ҳамон тарзи бозӣ ки мураббияшон Флик таълим медиҳад идома медиҳанд ва кӯшиш мекунанд ки ба паҳлӯҳои майдон фишор оваранд, то ба Реал душворӣ эҷод кунанд. Аз тарафи дигар Реал кӯшиш мекунад ки зуд аз ҳимоя ба ҳамла гузарад ва аз доми офсайд ки Барса мегузорад
канорагирӣ намояд. Бозигарони муҳим ба мисли Мбаппе ва Ямал нақши муҳим хоҳанд дошт, зеро натиҷаи бозӣ аз онҳо вобаста аст. Ин бозӣ чорумин финали пайдарпайи Суперҷом аст, ки дар формати нав баргузор мешавад ва дар он Реал ва Барселона бозӣ мекунанд. То ҳол Реал бартарӣ дорад, зеро онҳо ду маротиба ин трофеи муътабарро ба даст оварданд. Вохириҳои финалӣ дар майдони бетараф хеле шавқовар мегузаранд ва дар ҳар бозӣ ҳадди аққал 4 гол зада шудааст. ҳардуи даста дар ин бозӣ хеле ҷиддӣ иштирок мекунанд ва ҳамаи ситораҳои онҳо ҳозир мешаванд, ки ин нишон медиҳад, ки онҳо хеле мехоҳанд ин трофееро ба даст оранд. шумо дӯстон чӣ фикр доред? Кадом даста дар ин рақобати шадид ғолиб мебарояд? Вариантҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом боидам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров, хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.